мақомоти милисияи шаҳри Хуҷанд аз ба қайдгирӣ ва ошкор шудани ҷинояти ғоратгарӣ дар маҳаллаи 34-уми маркази маъмурии вилоят хабар медиҳад. Гумонбарон ки 3 нафар ҳастанд, бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ аз як нафар сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 550 сомони пули нақд ва телефони мобилияшро тасарруф намуданд. ҷинояти изтиробангез шабона баъди дилхушӣ дар дискоклуб содир шудааст. милисияи шаҳри Хуҷанд шахсияти 3 нафар гумонбари ҷинояти ғоратгариро ошкор намуд. Ин ҷинояти дараҷаи махсусан вазин санаи 15 январ тахминан соатҳои 2:00 содир шудааст. Бо маслиҳати пешакӣ шаҳрвандон Ҳасанов Комрон Сироҷович, соли таваллудаш 1994, иstiqomatkунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Ниёзов Камолиддин Ҷумабоевич, соли таваллудаш 1988 ва Қаюмов Баҳриддин Расулович, соли таваллудаш 1988, иstiqomatkунандагони шаҳри Хуҷанд баъди дилхушӣ дар қаҳвахонаи Мансур воқеъ дар маҳаллаи 34-уми шаҳри Хуҷанд тасарруф намудани маблағи пулиро аз мизоҷи дигари қаҳвахона марди 39 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мақсад намуданд. Бо истифодаи зӯроварӣ ошкоро тасарруф намудани як адад телефони мобилӣ бо арши 800 сомонӣ ва аз ҷайби ҷарбдида гирифтани 550 сомони пули нақд кирдори ҷиноятиест ки тафтишот ба гумонбарон нисбат медиҳад. ҳар кадоме аз дастгиршудаҳо дар ҷинояти мазкур саҳм гузоштанд. чунончи ошкоро тасарруфи телефонро агар Комрон Ҳасанов анҷом додааст, ба даст овардани маблағи пулӣ аз ҷайби ҷабрида, ҳаракати Камолиддин Ниёзов ва фароҳам овардани шароити ғоратгарӣ хизмати гумонбари дигар Баҳриддин Қаюмов гуфта мешавад. Ба Камол гуфтам ки бурафтем мо уже гирифтагӣ. Уже ин телефон да киси ман буд уже. Камол дар ин мобайн бовар накарду ба кори худша давом дод. Чикор кард Камол? Чикор кард? Кайса буд дар қафои кисаш пистик қафош ба бо пул будааст. 500 сомон. Баъд ман фаҳмидам ки 500 сомон будааст. Вақте ки вай даст зад Камолиддин, ман гуфтам вақте ки мо қавати донба рафтем, гуфтум чӣ буд? Гуфт ки чӣ набуд. Гуфт ҳамагӣ 3 сомон буд, ягон сум набуд. Баҳриддин ҳамин вақти маблағи гирифтан дар куҷо қарор дошт? Баҳриддин даст қати салом карда, ин қати суҳбат карда буд. дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ҷиноят ошкор ва бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. баъди анҷоми тафтиши пешакӣ гумонбаронро ҷазои сазовори ҳабсӣ интизор аст.